давоми ҳамун чиз қиссае ки чокандеричо занаш да хонаемон монд бо кӯдакаш, бо занаш хонаш бо кӯдакаш бо як квартира дига гирифтем, ус кӯчидем омадем. Баъд занаш намебарад. Занаш бо ҳамроҳии ман телефон мекунам, таҳдидоро давом дод истай. Тра як кор мекунам, чӣ мекунанд, депортат мекунанд. Ту ҳам маро овурӣ тоҷикоро да иҷа резондӣ, тоҷикоро хелӣ кардӣ, уталӣ кардӣ, ҳамин гапҳои пусидагӣ, чӣ мегӯям, фач гуфтисай. Баъд чеченошиносома гуфтам, чеченошиносо гуфтанд ки ба хозяйкаро хабар додам аввал. Хозяйкаро гуфтам ки квартира қадим ҳамроҳа чихелӣ кунем? Ӯша гуфт ки шавҳарша телефон кунем, биё ягон вақт шавҳараш гап мезанам. Баъд ҳамун хешовона хеле тӯҳматкеса ку ҳамун зана ки қатимай шӯи ҳамора қатъи бачаи ваҳдат ҳамсоя фариёд кардем, гуфтам бия шоҳид ки хе корш дисай. Баъди омад ба соҳиби хона хозяйка гуфт ки ман ду каса да иҷа қабул кардагием, 4 каса қабул кардагӣ нестам. Я занака гудакаш қабул кардагием. Агар шумо ки истодаӣ бошед, шавҳарша гуфтам хешона ки сумша метиҳед ҷудогона. Квартира ду комната буд, ҳуҷрака буд. Набоша гузанд қади гудак гибра якта. Ада ӯ тараф бо чеченисо шиносон омада буданд. Чандта малак, чандта занак. Мардако да ӯ торикӣ рафтан истоданд, занако дар рӯшанӣ омаданд. Истоданд гуфтанд ки кадомиштро мехоҳед тӯҳмат кардеса ки ту фоҳишаю танфурӯшӣ? Ин бача гуфтанд ки иҷа биё. Занакҳои чеченисо ӯ як мардаки дига дурӣ истодагӣ нишон диста буду, дига мардако дар қафои истодагӣ буданд. Бале. Баъд ӯ занакҳои чеченисо гуфтанд ки ту ҳамин занака чӣ гуфтаисти? Мега ҳеҷ нагуфтам. Ман гуфтам чӣ рӯта сиёҳ мекунӣ синеҳо хешовон? Чӣ та рӯта сиёҳ мекунӣ ки ман ина қариб 1 сол шуд омадам ҳаминҷа. 1 сол шуд. 1 сол, ин моҳи не ним сол шуда буд. Моҳи июл омада будем, декабр, январ шуд уже омад ба сари занаша. Август, сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ 6 моҳ, ним сол шуд. Гуфтам ҳаминҷаям. Дар ним сол гуфтам чӣ корои ту дар ҳаққи ман накардӣ? Ба Тоҷикистон овоза кардӣ, ба ҳама ҷо овоза кардӣ. Қоил шав, биёр гуфтам одамота қадӣ ки мара дидӣ дар Чечня? Ки қадӣ дидӣ мара биёр ҳам одаморо? Биёр ки ҳамуно бигӯянд ки қадӣ шумо гап задам, хотя бы як каса биёр ки ман қадиам гап зада бошум. Хаб истодай. Баъд ӯ ваҳдатиам хе нигоҳ дора ҳамсоямон бача. Баъд занакҳои чечен гуфтанд сарабш ки як кунаш ки ай занак бахшиш мепурсӣ? Ба забони русӣ бахшиш мепурсӣ гуфтанаша. Бахшиш мепурсӣ ки дига кора бахшиш мепурсӣ якумаш. Дуюмаш гуфт ваъда медиҳӣ ки ягон голосовой рӯй намекунӣ. Бо мактаб хондагӣ набуда, фақат голосовой рӯй мекард. Бача гуфтам чӯ бачатон наменависад? Гуфт ки мактаб хондагӣ несте, фақат голосовой воронак мехоҳад мара. Тӯҳматош қати гапош қати фақат фоҳишаи танфурӯшӣ, танфурӯшӣ чеченисо қати мегарди. Ҳамин қадar гап дошт. Дига гап надошт. Ранги заманерӣ кардагиан касакам хеле. Юко акай ман қарздор буда, ман қасд хоста бигира. Акай ман $1000, $800 қарз дода акай хурдим. Баъд Тоҷикистон рафтам, гуфтам хеле акаангу мара нагуфтӣ муваққатиш кор ҳал мекардам. Гуфтам акаҷон худам корро дар ҷош ҳал кардам. 2022 рафтам акаам нақл кардам ки ҳамин хеле шудагие. Баъд иҷа анака давоми гап ки иҷа баъд гуфтанаш бахшиш пурсид, баъд гуфтанаш ки дига гӯё ки дига голосовой рӯй намекунам, таҳдид намекунам. Семиш ки агар ин корро кардӣ, капа дуд мекунам. Фаҳмидӣ гуфтан тарафаш. Занакҳои чеченец қати як зана шуш омадагӣ буданд. Гуфт ки ҳо. Хозяйкам гуфт ки занта биги қади гудакат бирай иҷа. Тай гап. ҳамсоям гуфт ки чӣ хел гуфт иёра ҷамъ кардӣ овардӣ гуфт. Ӯ ба уст қади занаш рай ҳамсоямон пеш омад қади гап зад. Апа гуфт ира чӣ хел ташкил кардӣ? Чеченисоро овардӣ ира хеле кардӣ? Апат гуфтам да хубӣ хубай гуфтам да гандагӣ намехоҳӣ гуфтам ба одаморо меёрам гуфтам. То кай гуфтам ин мара мехоҳад тӯҳмат мекарда ҳар гап мегуфтам, хаб мекардам месодам. Ҳар як зура буда будаш як зури дигае гуфтам. Иҷа зурӣ мекунад, ин худаш кие да иҷа? Одами мегӯянд ку лойтар да девори қуloq намечаспад. И кие ки одами ки ман барои ҳам рост мерам ё, бехозир мара тӯҳмат мекунад ки ту қати чеченисо мегардӣ, чеченисо қати воли ман чеченисо қати даже гап задагӣ нестам. Ин мегӯяд қати чеченисо ту танфурӯшӣ мекунӣ. Ӯ Грозный бо шаҳре ки мо месодем пойтахти ҳам Чечня. Ҳамин як овоз мебаровардид, ҳама ҷо овоза мешид. Чӣ қадar ман қати як одам гап мезадам, онҳо намедонистанд ки ман қати гап мезанам. Тарафи ҳамсоям хеле гуфтам ки ту медонӣ Чечня? Гуфт ҳо, ман дар Чечня қариб 5 сол шудам инҷаям. Медонӣ чӣ хел халқана? Як гапа чӣ қадар тез вай мекунад, гапи хушро тез эълон мекунад, гапи одами гандаро тез корро ҳал мекунад. Ҳо, гӯям хеле. Баъд чӣ гуфтам? Кие гуфтам омадаи инҷа мара 6 моҳ шуда бехи гӯши ман марал мехона гуфти русо. Насиҳат кардиста ки это чӣ ба Чечня омадӣ, дамо хонатон мешишти. Ранги хеле одам инҷа менисанд ку бишина моста бахон.
همین آدما با فکر نگیم خشمونم خیلی یخشون نمازی بوندو هم خشم قچش یک هفته یا مویسودم نمازی بوندو پیش نمیخوان با هم مرا میگو جمع میکنم یا جای میخوان ولی شنم خموندگی انم خریش داشت بود در بالای قفس سینش فقط با امری معروف میکرد تری نماز پیشینش بوندوش نمیخوان با عصر شما نمیدونم نمیخوان کور میرم جای کور نمیخوام میگم خیلی بود همین خیلی آدما میگن که زغار از اون دروزه با دختری هم خولاش کو نیکو نکرده گشته گیرد دختر خولاش با من نقل کرد تو اس نیکو نکرده قطعی زینو کرده بود دختر خولاش من نقل کرد که من میبخشین که ندرست کرد گفتم نیکو نکرده نیکو نکرده زینو کرده بوده دختر خولاش گفت که من هم کرد دیم دز میگه کو فکر میکنم در گیر نورزه هم زینو کرده دختر خولاش گشته بوده و مردم چچنه زینو کور یادم کرده که زینو کرده میگرده خودش زینو کرده دختر خودش گرفته اما را زینو کردن کرده فهمیدی منو گپ چه انا میگم کسی که سابشنی می‌نویسه کم آدم خودش آدم نیتوای با مرا نصیحت میکنه در سابشن ای خدا برا درک نمود کن ای خدا پیر شده در پشت ویدیو چی میشینی با خولت کردار نشین شو کی مرا نصیحت میکنه شما جای توزه بیاختم میشینین اما آدمی که سابشن می‌نویسه در چیز کامنتری ما خودتون جای توزه بیو میشینی به کسی دیگه نصیحت کنین فهمیدین دیگه کسی نصیحت نکنین رنگم خشوم برین با چوکان زیاد چوک نشوین فهمیدین کسایی که سابشن اینو جو می‌نویسین مده خب لایک موندن подписаться و پلیس فراموش نکنید میذارم